بچه‌های تیوپلیستان این همی اسکالاتر یکم میتاج اومده روز دستی روز میگردیم میریم تو جوشا ассалому алайкум дӯстони азиз, як чизтон нишон метем ба диққат ва паҳн кунед ҳамин видеоро, лайк, комментарията фаромӯш накунед. Точкаро дида, ин ҳамин точка ки нағз хуб дар бозори Тиоплистан дар дуюм этаж бари эскалатор дасти рост контейнери 474 неҷи стойкара ҳамин ака аст, куркуҳои мардона, жемпир, бурук ҳама ҳамин точка ба тамоми санъаташ. ҳамин точка агар хато накунам то 700 000 оптум бор дорад. То моҳи марта арендаш платит караги бародар зарура бояд фурӯшаш дастрошна. Хулоса ки точка да фурӯш да бачае ки метуни биёй бора ҳисоб кунӣ, ҳамаш борои намеган, борои зарраву хулоса ҳама чизи оригинал дорад. Никакой халам палам. Биёй чақчақ кунӣ бародар азиз, инҳа харидорӣ кунӣ ҳамин точкаро ба бору бандаш бародар дастрошна да фурӯш медаҳад. Бачаҳои Тиоплистан, бачаҳои Фудсити, бозори Садовод, Лублино, ин барои шумои дӯстон. ин ҳамаи санъат шиқатӣ. Бачаҳои азиз, точка фурӯшии рақаму дар рӯи экран кадмед ки гирифтании шароит дорӣ, ҳамоё занг бизанӣ. 700 000 аст. 700 000 бо чақчақи хуб мешавад. қатъи бору бандаш тамоми санъати ки бинӣ ҳамҷа ремонтҳо, бурукҳо, ҳамаи чизи оригинал, никакой-то халам паламай. Ман бугум ту кепкаву ҳамаи чиз ҳаст. Хуб, агар сухани бисёр гап занем, хуб намешавад. Аммо илтимос мекунам, хоҳиш мекунам, кадмет чӣ дорӣ, бор дорӣ, занг бизанӣ, биёӣ бигирӣ, суҳбат кунӣ. Ин кадмет ҳамин линияро мешиносед, ҳамин линия. Хулоса раҳа нишонту додам, дарни точкаро нишонту додам. Ҳама ҳамин дар нархи 700 000 бо чақчақи хуб мешавад. Занг бизанед, рақамон дар рӯи экран. Бозори Тиоплистан, дуюм этаж мебари, эскалатор дасти рост меояд дар 20 метр дар ҳамҷа мерасӣ. Хуб, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Илтимос навора паҳн кунед, лайк, комментарии хубтон фаромӯш накунед. Бача зарур аст. Хуб, бо наге ки савдо надоред, тенҷай.